салом арз мекунам ба ҳамаи шумо тамошобинон ва мухлисони сомонаи Фараҳноз лайв. имрӯз даъват намудаем дар барнома Саидов Шоҳмансурро. медонед, дар инстаграм ана ҳамин Шоҳмансур бо лақабе ки дар сараш полотенса дораду ҳамчун роли занро бозӣ мекунад хеле машҳур аст. мухлисонаш он қадар зиёд аст ки пайдар ҳам дар сайтҳои иҷтимоӣ ман навистанд ки илтимос даъваташ кунед дар барнома бояш суҳбати озод гузаронед. имрӯза даъваташ кардаем дар барнома, хостем суҳбати озод гузаронда бошем баҳри ана ҳамин нақшаҳои ояндаву имрӯза ва корҳое ки дар чӣ корҳо машғул аст пурсон шавем. хуш омадед дар барнома. акай Шоҳмансур, ман ҳоҷат ба таъриф кардан нест, ҳоҷат ба шуморо муаррифӣ кардан нест дар мухлисон, зеро ки ҳар касе ки сайти инстаграм дорад шуморо мешиносад аллакай, барое ки дар ҳама ҷо бо номи дугона, бо номи модари ҷанҷолӣ, бо ин гуна аллакай машҳур ҳастед. камакак маълумот медодед сарчашмаи ана ҳамин пайдо гаштан ин наворҳоро? ман аз даври пеш аз вақтҳои аз мактаби мехостам ки дар ютуб ва дар инстаграм, оли он қадар инстаграм вай набуд, мисол хеле ҳечка вай напартофтам. бисёр касо дар тикток вай мекарданам хеле баё. аз ҳамон давро мехостам ки блогери машҳур шавам, ютуб канал ма пеш барам, ҳамин чизора, но вай намешуд, ҳамин чиз пеш намерафт. баъд ҳамин идеяи полотенса дар сарам омад ки бояд ман бикунам. чӣ гуна шуд ки шумо идеяи полотенсаро интихоб кардед? дар тикток як блогери аз давлати Қазоқистон, як блогера дидам ки михали дар як-ду видеошта михали аз ба ҷои парик полотенса дар сарш мекард, роли модара бозӣ мекард. ман дар сарам ҳамин вай омад фикр ки бояд ман ҳамина дар Тоҷикистон якум шуда кунам. бале, чун ман тамошо кардам, дар ҳақиқатан истеъдод доред. дар ҳақиқатан Шоҳмансур мегуфтед ки пеш аз инстаграм кушодану ба ин гуна видеоҳои ҳаҷвӣ даст задан пеш ягон ҷо кор мекардед? бале, вақти синфи як мехондам дар театр студияи Рангин Камон, дар театри ҷавонон буд, ҳамроҳи устод Бердинин буд, кор мекардам. яъне ки шумо аз хурдӣ ин чиз дар дили шумо ҳасту аллакай шумо ин актёр ҳастед, яъне кор фаъолият мекунед. то имрӯз ҳаст дар ягон филмҳое ки нақш офарида бошед, ё ин ки ҳаст ягон саҳнаҳои ҳаҷвие ки нақш офарида бошед, ё ки дар ҳамон театр ягон рол бозӣ карда бошед? дар ягон филм нақш бозӣ накардам, лекин дар киностудия, дар телевизиони Сафина, дар студияи Ҳамсадо ва дар студияи Симо, дар чандин филмҳои туркӣ сабти овоз рафтагӣ ҳастам. беҳтарин. ҳангоме ки сайти инстаграм кушодед, чӣ гуна буд ана ҳамон кушодан бо мардум? чӣ гуна қабул кардан мардум шуморо вақте дар кӯча шуморо дидан? аввал вақте ки мин сайти инстаграмро кушодам, хела безеб қабул кардам, барое ки гапҳои қабеҳ мезадам. шумо ҳар як комментарро мехондед? пеш аввал ҳар як комментарро мехондам, рӯ афтода мешидам, бо ҷавоб медодам дар ҳар як комментария. ҳозир не, ҳозир не, ҳозир гапҳои безеб вай намекунам, чӣ намезанам. беҳтарин. ба фикри шумо кадом видеотон бисёртар хит шуд, яъне ки байни мардум дар сайти иҷтимоӣ хит шуд? бисёртар видеое ки бисёр тамошобини хуча пайдо кардак, ин очаи манижа буд. беҳтарин. очаи манижа. марҳамат, ман мехоҳам ки дар айни ҳол як видеое ки мардум дар бисёртар мақбул шуд, чӣ гуна ки дар инстаграм мекунед, ҳамин гуна пешкаш кунед. манижа манижа нигаш кунед, мешнава ва овоз на ҳой намегаи зид хона будро намози шум шид, тоба ме нигаш кунед, тоба ҳамун тури як намуд вағас мена ки дар ҳамин кӯча шармандам касте, миём ҳозир, тоба. беҳтарин. боз кадом видео барои шумо бисёртар писанд аст, бисёртар дар бораи дугонаҳо мекунед? умуман шумо нақши занро бисёртар мебозед? дар бораи дугонаҳо? бале. дугуна ҳамин сари то ҳамин нисф шавад, ҳамин балконат меси тамошо менӣ,
ранги секретни камера чӣ дар дори ҳами ту дугуна турам дар ҳами ҷои ман бест айҷа ҳамаро нигаҳ мекунӣ на телевизор дар кораи на ютуб на дигараш ҳамаро нигаҳ мекунӣ ки ҳами саҳарӣ мевурояну вай ҳамаро нигаҳ менӣ. беҳтарин мегуфтад ки ана ҳамин гуна суханҳо дар ҳар як навор инқадар суханҳо дар куҷо ба идея шумо меояд? бисёртар ай зиндагии ай дигарон нигаҳ мекунем ёки дар ягон дар кӯча агар мисол дар прогулка кардан ёки ягон ҷо рафтан ҳамин чизоро ки бинем уже дар калам ҳамин чиз места уже ай дили худам бо як-ду чизи дига дар бавид мекунем уже саҳнача меша. беҳтарин як савол медиҳам шояд ранҷен марҳамат гирин дар дастон суҳбат мекунем. ман якчанд нафар барои мо гуфтанд ки шуморо шояд баъди ана ҳамин наворҳо баъд аз чанд наворҳоятон шуморо гӯё ки дар кӯча зада бошанд. ин суханҳо то куҷо ҳақиқат дорад? не дар кӯча назадану лекин дар инстаграм якда михели чӣ ба шумо фаҳмонам угроза мисол михели гапҳои қабеҳ задан ки агар дар ягон ҷо бинем мисол латукуб мекунем ё ин ки софҳаи инстаграм даст каш михели наворҳо вабше накунем. баъд шумо дар ҷавоб чӣ ответ додед? дар ҷавоб ягон чӣ нагуфтам дар ҳамин суханҳо аҳамиятам надодам кори худмо давом додед. амин суханҳое ки мардум барои шумо мезананд бисёртараш қабеҳ аст бисёртараш хуб аст. ман медонам ки ин саҳнаҳои шумо саҳнаҳои ҳаҷвӣ аст албатта хандондан аст. ман фикр мекунам ки мардуми мо бисёрашон намефаҳманд ин чизро нодуруст қабул мекунанд. шумо чӣ гуна мешавед баъд аз дар кӯча ки шуморо ҳамин гуна қабул мекунанд? ман рӯ афтода намешавам вообще аҳамиятам наметинам. тарсида будед ҳангоме ки шаб аз кор дер барояд ҳангоме ки шуморо угражат карда буданд ки мезанем мо будем мезаданд? ин ҳамаш дар насибу тақдир. бале беҳтарин. боз чӣ гуна наворҳо дар нақша доред? чӣ нақшаҳои шумо дар оянда чӣ аст? дар оянда бисёр нақшаҳои зур дорам. мехоҳам ки ютуб каналма пеш бибарам. мехоҳам ки мисли барномаи Орёли решки михели якта барнома кунем ва ҳамин табиати Тоҷикистони худро ҳамин зебогиҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст ҳамаша пешкаши тамошобинон кунем. беҳтарин. шоҳмансур мегуфтад ки дар ғайр аз ин ана ҳамин актёре ки шумо мекунед саҳми ҳаҷвӣ мегузаронед саҳначаи ҳаҷвӣ мегузаронед ман дар якчанд навор дидам ки шумо рақс ҳам мекунед. ин ҳунар аз куҷо пайдо шуд? ин ҳунар баъде ки аз театр студияи ҳамин рангин камон аз кор ки рафтам ба ансамбли бачагонаи рақси Лола ба кор даромадам. дар он ҷо тӯли 12 сол кор кардам. и баъд ҳамин хел шуд ки ҳамин балет дар дили ман уже вай шуда ҷо шуда балет ба театри опера балет ба кор даромадам. дар театри опера балет уже аллакай 6 сол аст ки кор мекунам. беҳтарин. шумо дар нақша надоред ки ҳамчун як чӣ мегӯям командаи худро бо номи ягон саҳнаи ҳаҷвӣ номгузорӣ кунеду командаи худро аз бону аз мард аз он пурра кунеду мисли дигар анан гурӯҳҳои шакарханду дигараш хандин камон номгузорӣ кунеду ҳар саҳначаи ҳаҷвӣ дар сайтҳои иҷтимоӣ партои дар мардум пешниҳод кунед? дар оянда дар нақшаҳо ҳаст хеле чизо кунам но ҳозирашда мехоҳам ки палатин сама ҳамин истифода баред. беҳтарин. шоҳмансур як савол медиҳам вале росташро ҷавоб дед. дар оилаи шумо чанд нафар ҳастед ва шумо оиладор ҳастед ё айни ҳол нестед ёки ана ҳамин касби шуморо оилаи шумо чӣ гуна қабул кардаанд? касби маро оилаамон он қадар нағз қабул накарданд. барое ки аз хурдӣ ман дар театр будам дар театрам нағз қабул накарданд. дар ансамблам рафтам ансамблам нағз қабул накарданд. вақте ки ба театри опера балет ба кор даромадам тамоман против буданд ки ман санъата
пеша кардем. ва дар оила мо 5 нафар ҳастем. 2 апа дорам, 2 хоҳар Фотимазоро, модарам ман. شما یک پسره. Як писар. بهترین یک پسر یعنی. اولادار هستید و یا نه؟ Айни ҳол не, оиладор нест. در نقشه هست که اولادار کنید؟ дар ояндаҳо, дар нияту насиб, ҳамаш ин дар насибу тақдир аст. بله. Агар ки дар насибу тақдирамон бошад, албатта оиладор мешавам. شما منصور اگر شما رو به نزدیکی یکم فیلم تاجیکی دعوت کنن یکی فیلم هایی که سوپر کمدیا هستن شما راضی میشوید؟ албатта ин орзуи ман аст ки дар ягон филм нақш бозӣ кунам. من چی گفتنی هستم شما منصور شما در حقیقتا استعداد دارید و به سخنهای هر کس و هر چیز اهمیت ندهید و پیشروی خود اهمیت دهید تا که به آن همون قله‌های بلند صنعت برسید. فهمیدم. زیرا که هنر شما این تنها از درون دل شما هست، از استعداد، از چشمانتان معلوم است که این کسب را خیلی دوست می‌دارید. بگذار تا آن همون در سایت اینستاگرامتان که 100 ماندگین بگذار به آن ای 100 زیاد شود. زنده و سلامت باشین. باز خوش آمدید در برنامه. کوشش میکنم که بعد از یک چند مدت دیگر یک برنامه‌های دیگر با ویدیوهای نو پیشنهاد مخلصان کنیم. بصبرانه انتظار میشم دعوت نوبتی شما. سلامت باشین. حضور رحمت کلان خوش آمدید در برنامه. زنده باشین.